салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, ман мехоҳам як хушхабара ба шумо расонам. Ширкати Essence ки духӣ меброра аксияи калон сар додагия. Ҳама духиёро арзон кардагиян. Инчунин шумо метавонед дар ин ширкат кор кунед, оликои калон гире. Рақамҳо дар рӯи экран оиди кор ва медонед дар ин ширкат метавонед кор кунед дар Essence ҳам дар дигар ширкатҳо кор кунед, чунки ин ягон хеле принцип надорад ки дар ма кор кардӣ дар дигар ҷо кор накун. Ва баъдан гуфтанем ки духиёша дар рӯи экран мемонам ҳам хел арзон кардагиян. Духтарака номерош дар рӯи экран оиди кор шуморо хушрӯ мефаҳмонад. Духӣ дар кор бошад стойкиян, доставка ҳам дорам, бо оиди доставка пурра маълумот метиҳанд. Беҳад арзонан нархошон назар ба дигар духиё. Кадоме ки мехоҳед духиёи беҳтарин ва арзон дастрас кунед, марҳамат номерои шиноси мо бинависед, шумо дар мефаҳмонад. Дӯстони азиз, рақамҳои марҷона дар рӯи экран оиди харидории духӣ ё ки дар ҳамин ширкат кор кардан бинависед, шумо дар мефаҳмонад. ҳозир аксия рафтестад духиёи беҳад қимата арзон додестиян. агар як духӣ бихаре бо шумо дар мефаҳмонад чӣ хеле кешбекҳо дорад, чӣ хеле фоидаҳо дорад. мақсад ҳам пул кор мекунед, ҳам духиёи стойки мехаред. саҳари мо аз сиёма сар мешавад. точкаи мо ҳамҷа бисёр одамо қадимо дар ҳамҷа мо мехӯем. офиси мо дар наздикаи сиёма. барои ҳами борои тозона роя кардестем. доставка Қурғонтепа. нагуфта намона ки тозон ҳама ҷо бороша доставка дора. сайчам мемонам поёни видеода бидроен подробно дар бораи тозон буфаҳмед. дӯстони азиз, омадам офис. иҷо фақат ташнагӣ, фақат охири қад фаромарз омадем. ина ин одам бояд биё борша бара. соли мара бинед чӣ хел бардака. боромон тамом шудан. дилафрӯза бороша и фурхтестай ҳар рӯз бо обновить кардестай. ай мо уже боромон бигем ки тамом шудан қариб. ана хемохем надорем, наличи беҳад бисёр хемохем мехаранд. уҷо хай ширкати тозон успед академ соз кунем. борои ки Қурған мераванд, ана хеле ширкати раф борои интернет магазини тозонай. ҳозир ҷада мода занак фен заказ кардагия, ана хеле и ҳам ош мебара, ҳам пирашки мекуна, чико мекуна, пельмен мекуна. ана меёра равиоли. машинка для приготовления равиоли чӣ боша? ана ира короче Қурған рой кардан дар кор. ана вай пакета хуҷанд. азизи на мо барои бора рой кардан саховат омадем ки бора Қурған рой кунем. дӯстони азиз, доставка якума рой кардем Қурған. доставкаи дуюм хуҷанд рой кардан дар кора. боз мо ба занасос мерем дуюм доставкара рой кунем. азиз, мо расидем чида Садбаргда. боз мо бояд свор шавем, айҷа равем ба данасос. Садбарг ирз якшанбе бихарна кам одамай. дӯсто доставкаи хуҷандам роӣ кардем. нигоҳ кунед хонаи одама табулои типа ҳама душанбе хай шу тамошо мекуна. аку тамом озод шудем. анака куҷо мерем? дар ёдтон аст хонаҳои фурӯшӣ нишонтон дода будам дар тарафи хитои бузур. анамҷа мерем оз дӯстои азиз. дӯстои азиз, омадем арсикола гирифтем. неҷа хурда нӯшида гуфти дилафрӯз мега шумо чӣ хурда мегин ова нӯшида гӯе нӯшида поён рафтестем. дӯстони азиз, мо бурак омадем. неки намедроем сери баде гуфтем бе бурак намедроем. бурак ҳам медонед чӣ мажда дорум. ман инҷа сатторова гуфтам ки апа хусият ман биём бурак мерем. гуфтам гапш нестай. скоро ман инҷа сатторова мея. ана ба мо бурак меома шоти фаберлик. ба атоми миллионер шид. ба ман инҷа сатторовара ма ресторани латино мебарам. ҳозир латино бо пешидагиайда. азиз, тасаввур кунем мо айвада насос то ҳамҷара пиёда омадем. то кӯхи ваҳдат нерве.
قرار داریم در علم خاله جای دومو خونه خریدنیم با تازانچه من هم قصستن که در زینه 6 رست کردین اگر خونه شما میخردیم ولی همینجا همش همسایه باشه انا ببین چقدر خاکل میخزه هم خاکه که انا می دوموده باید که از ما یک خونه رو بینیم من خونه فروش همستم بختر و رسیه پولتون رو کنی ایوروپا من شما رو خونه بخرم خیلی پولی پس رنی کرم ایتین عزیز کلیت خونه لیفتا کور نمیکنن دلیرت خیلی پوچه در کنن لسنیچه دوست دوست عزیز دیگه ما خونه خردگی نمیدونیم کدوم اتش هم میدونیم تمام خونه شو نمیدونیم که چندم خونه های مرده غیرون هم میگه کلی خونه تونه نمیدونیم که آخه هم دستیم بارم کسی کویا بین اینجا ده هسته او دموی که مثل نمی درونو شکارای درونی شکنن همیه؟ هسته چه بخواهی اینه نافروخته نوشت به حد کلونه اکم اودا میدونه چی در کره اودا میکنه دیول سر میشه چی میشه؟ اول منتج میکنم سویتوش هم؟ بله دیوره منتج هر چند همون منتج میکنم با چه خیلی هم نرخ نوش خیلی؟ نرخ منتج خیلی اصطو میبینی آخه همینجا نسته همه کروش همینجا در استو پری استو اصطو ورده پدون همین 9103 کودته 4000 سومون دروش یه منتج 193 چند خونه گه؟ 103 کودته آها 103 کمتر 4000 سومون همه چیزاشو در درست رو این ممکن زیادتر شود 20 کوادراتی دیگه باشه با اینجا هسته استوش میسو استو دو نمروش هسته دمون استو منتج هسته لگوی نمون استو شده شکاتو آفاده 3 متر نو بوانسیس میبرونه شکاتو میتی 35 کسی 3 متر کوادراتش آره که بوانش کم و محصولات چه میاری ما؟ چهار واو کم شمیره داریم که نمیزد میبرونه 4 متر بو 3 متر 35 با چند روز دا میکنن؟ این منتج سویت چند روز دا میکنن؟ منتج سویت 4-5 روز میکنن همین تابستون دا بکنیم چه تیز وای تیز بکشم دوستای عزیز این خانه ما در 4 اتاژی درش به حد بقوت در روی همش یخله сразу метро иджа 125 квадрата сразу метро нигоҳ кунед чихе коридори калон инҷа мешавад ки шкаф мони попшимонак инҷа метавонӣ ки диван мони телевизор ода мож дат кунанд тада шарт нест хонаи хобот битроян баъдан дӯсто ана иҷа кухняи ба назарам اینجا خانه خوبی کودکو نگاه کنید چه کلونی خوشرو کیرپیچ به حد کلون بعدن اینها خیلی جا داره دیدین تیپا بالکونچه این خانه اگر کухні شوه ای دوستای عزیز این میشوه خانه کودکو نه خانه کودکو بوی خاکای площадкаш беҳад калонай ҳози ганда қинай площадкаи калон ёфтанд ба хотире ки мошин тамонӣ ба хотире ки кӯдакот бозӣ кунанд айда нигоҳ кунӣ чиқай кушодаи площадкаш хонаи кирпичиай ин хонаро уже харидагиам духтаро просто шумо да нишон дистам ҷада чиай туалет ванна ва иш ба фикрам туалетай иш ваннаҳай баъдан хонаи меҳмонхона буда гис инаш нигоҳ кунед чихе калон иҷа ҳамаро мехезонанд ҷовам сексия мешавад ки худо наздик дом насозанд дур бисозанд ин хонаи рӯшанай ду хонаи рӯшан дора дӯстои азиз обязательно хонаотон бояд офтоб дора ду хонаи рӯшан ду хонаи чи ина нигоҳ кунед чихе ин хона рӯшанай ин хонаи хобам шава мешавада хонаи хоби зану шавҳар агар ҳамин шавад дӯстои азиз иҷада бо ваннаву души ваннаву туалети отдельно мешавад барои ҷавоно ана мехе дӯстои азиз беҳад хонаи хушрӯи фасон и хитои бозордай чихе шумо дума кочка метарада бинед иҷада биси хонаи фурӯшияи арзон нигоҳ кунем подъездшон чихе калони хушрӯи асобина барои маърака ягон чи да я подъезд сета значи
7 хона дар як подъезд беҳад хушрӯ кушод. Барои чӣ кушод? Мегӯм барои маърака туй. Ана мехе. Ана иҷа и обши балкон доштад бу. Мама мегӯм одамо иҷа чӣ хел нигоҳ доранд. Балкон ягон каса и обшик балкон буда барои сигарет кашо. Вид ина ҳа фаромӯш проблемаи мусорка. Мусорпровод. Беҳтарин чизе ки дар домо бояд боша ин мусорпровода калидам нағалтарава. Ой маҳкамай оли. Наша рафтем хай дӯстои азиз, манам хел буд ирӯза видеои мо. Ай поён дӯсто бинед чӣ хел площадкаи калон ва ана иҷада дӯстони азиз. Намедонам инҷа мусорка мешта боша чӣ мешта боша. Набояд иҷа мусорка шава, барои ки иҷа мусорпровод дора ку. Бояд мусоркашон биобаранд. Ина садика инаи наваи мактаба ҳамаш дар як ҷоя. Пешаш да калонтарин гипермаркети Тоҷикистон мешава.